саволи навбатӣ ман аз Кашмир. оё ҳалол аст дар YouTube канал созем ва ба тавассути он пул кор кунем? Ин ҳалол аст? ба осонӣ канали худро дар YouTube оғоз кунед. инчунин канали худро оғоз кунед ва он бояд дар доираи шариати исломӣ бошад. оё агар мо қоидаҳои шариати исломиро вайрон кунем, равем ва ба ин тариқ аз YouTube пулкор кардан осон аст. хеле осон аст. агар канали шумо маъруф бошад, аз тариқи YouTube пул кор кардани ҳалол хеле мушкил аст. зеро шумо бояд аз ҳар чизое ки манъ аст, ҳаром аст, худдорӣ кунед. ва яке аз роҳҳои асосии пул кор кардан дар YouTube ин таблиғ аст, яъне реклама. фоизҳои фоидаи таблиғотӣ тақсим карда мешавад. баъзан 60% ба YouTube, 40% ба корбар, баъзан ба 50-50 вобаста ба маъруфияти шахс ва канал аст. пас агар шумо канали YouTube худро роҳандозӣ кунед, таблиғое ки дар канал пайдо мешаванд бояд воқеӣ бошанд, набояд ба чизҳои ҳаром ҷавоб диҳанд. бештар аз 95% рекламаҳои YouTube чизҳои ҳаромро дар бар мегирад. онҳо занҳои беҳиҷоб ва мусиқӣ доранд. шумо бояд ҳар он чизе ки ҳаром аст ва махсусан ин ду сифат худдорӣ кунед, зеро аксари таблиғҳо ё занони беҳиҷоб ё мусиқӣ доранд. ҳамин тавр шумо метавонед як канали YouTubeро хеле хуб оғоз кунед. шумо ҳатто метавонед тавассути YouTube пул кор кунед, аммо шумо бояд боварӣ ҳосил кунед ки фоидаҳои ҳалол аст ва он бояд шабакаҳои иҷтимоӣ ба монанди YouTube, Facebook дар бар гирад. онҳо метавонанд барои паҳн кардани паёмҳои исломӣ истифода шаванд. шумо метавонед ба ҳазорҳо нафар дастрасӣ пайдо кунед ва шумо канале кушоед ки ба он паёмҳои исломиро ба ғайримусалмононе ки намедонанд бифиристед. ва агар нияти шумо канал сохтан дар YouTube бошад, иншоаллоҳ ки шунавандагон шумо ҳам бифаҳмед ва савоб мегиред барои паёмҳои исломиро паҳн кардан.